гулноз юсуфқизӣ 15 рӯз аст ки дар шифохона аст. се духтарашро ки ба сурхакон гирифтор шуданд ҳамроҳӣ мекунад. аввал бо духтари калонияш як ҳафта инҷо буд, сипас бо ду духтари хурдиаш баргашт. ҳеҷ яке аз онҳо ваксинаи сурхаконро нагирифта буданд. бо вуҷуди бемории сахт гулноз мегӯяд ки аз он ки иҷоза надод кӯдаконаш ваксина бигиранд, пушаймон нест. аввал ба далелҳои мазҳабӣ, дуввум ман таркиби ваксинаро намедонам, ба ман нагуфтанд чӣ дорад. ман ба касе намегӯям ваксина бигирад ё не, интихоб аз худи онҳост. ман шунидам ки онҳое ҳам ки ваксина гирифтанд бемор мешаванд. айни замон дар шуъбаи бемориҳои сурхакон дар шифохонаи ҷумҳуриявии сироятӣ 15 кӯдак муолиҷа мегиранд. ҳеҷ яке аз онҳо ваксина нагирифта буданд. ба гуфтаи сартабиби инҷо Марина Давлатбоева, бисёре аз волидон баъди он ба эм кардани кӯдакон иҷоза медиҳанд ки азоби онҳоро дар бистари беморӣ мебинанд. аммо эмкунӣ дигар маънӣ надорад, зеро кӯдак аз беморӣ масуният пайдо мекунад. дар байни мардум ин бовар аст ки ваксиншудагон ҳам бемор мешаванд, вале чунин нест. агар кӯдак ваксина нагирифта бошад, табиист ки бемор мешавад, аммо беморӣ ба кӯдакони ваксина гирифта аҳёнан сироят мекунад. агар гирифтор ҳам шаванд, бемориро осон паси сар мекунанд ва эҳтиёҷе ба антибиотик ва шифохона намемонад. ба гуфтаи табибон сурхакон аксаран осон мегузарад, аммо метавонад сабаби илтиёби мағз, нобиноӣ ва мушкилот дар роҳҳои нафас шавад. маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактикии Қирғизистон гуфтааст ки як сабаби асосии парҳез аз ваксиназанӣ боварҳои динӣ ва сипас тарс аз хатари онҳост. Бахтигул Қилиҷбекова, табиби кӯдакон, мегӯяд, бисёре аз волидонро худи табибони оилавӣ аз ваксина метарсонанд ва дигар афсонаҳо дар бораи он аст, аз ҷумла ақидаи нодуруст дар бораи маълул шудани кӯдакон. кӯдакро аз пеш муоина намекунанд ва баъди 6 моҳ зимни ташхис маълум мешавад ки фалаҷи мағзӣ дорад. ваксинаи дуввумро баъди 5 моҳ мезанем. албатта онҳо кӯдакро дар 6-моҳагӣ муоина меоранд ва сипас маълум мешавад ки ӯ фалаҷи мағзӣ дорад. волидон ин дуро ба ҳам вобаста медонанд, вале намефаҳманд ки то ин вақт аломатҳои беморӣ будааст. бемории сурхакон бештар аз ҳама дар шаҳри Бишкек, вилояти Чуй ва Уш сабт шудааст. рӯзона дар пойтахт то 8 мавриди нави сироят сабт мешудааст ва 94% гирифторон ваксина нагирифта буданд. мо бо онҳое ки намехоҳанд ваксина бигиранд кор мекунем то аҳамияти ваксинаро фаҳмонем. волидоне ҳастанд ки мефаҳманд, баъзе намефаҳманд ва худашонро ҳақ мешуморанд. барои ҳамин кафолат нест ки сурхакон аз байн меравад. беморӣ замоне нобуд мешавад ки одамон фаҳманд ва мутобиқи ҷадвал ваксина бигиранд. барои монеъ шудан ба сирояти васеъи беморӣ бояд то 95% кӯдакон ваксина гирифта бошанд. табибони Қирғизистон бим доранд ки баъди бозгашти кӯдакон ба мактаб дар фаслҳои тирамову зимистон мумкин аст сурхакон бо суръати бештаре доман паҳн кунад.